ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи ЮРИСТ муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи парвозҳо аз Россия ба ҷумҳурии Точикистон санаи 29 октябр, яъне ки чихеле ки мо қайд карда будем то рӯзи 31 октябр парвозҳои чартерӣ идома меёбанд ва ҳозир мо дар иҷа рӯзи 29 аз куҷо ба ҷумҳурии Точикистон парвоз мешава, бародарони азиз, мегем. Санаи 29 октябр ба шаҳри Душанбе аз Москва 4 парвоз ба нақша гирифтагӣ ҳастанд. 3 парвозаш аз Москва ба Душанбе ва 4 парвозаш Новосибирск Душанбе. Шахсое ки мехоҳанд дар ин парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистон биёянд, бояд ҳатман ки ба посолствои ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва муроҷиат кунанд. Бародарони азиз, ягон хабари дигар шид бо пешкаштон мегардонем. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Қобилҷон нависта: ассалому алайкум Сорбон бародар, ман дар Москва дуюм бор пурсуда истодам. Ман вид на жительство дорам. Ман метавонам аз Тоҷикистон оилама биёрам ба Россия. Бародари азиз, мо дар видеои пештарамон оиди ҳамин чизҳо суҳбат гузарондем. Бидро ҳамуро тамошо кард, да уҷа муфассалтар ба савол ҷавоб мегирӣ. Амир нависта: Сорбон, Узбекистон кида дар кор? Ты Россия гап зан. Бародари азиз, ғайри ты дар ҷумҳурии Узбекистон ҳастанд шаҳрвандои тоҷики да уҷа дар мондагиянд ва ман танҳо барои мақсад одамое ки дар Россия мондагиянд барои ӯ бардома намекунам. Умуман барои тоҷикое ки дар ҳар куҷо қарор доранд ва ба ҳамин хели кӯмакҳо ниёз доранд, то ки аз хабарҳои нав, аз қонунҳо ва аз ҳуқуқҳои худшон бохабар бошанд. Шавкат Бердиев нависад: салом акай Сорбон, зинда бошед. Мо метавонем аз Россия ба Узбекистон, баъдан ба Тоҷикистон равем. Бародари азиз, видеои пештараро тамошо кар, ба саволу ҷавоб мегирӣ. Рома Юнусов нависад: салом алайкум сози хуби акай, як савол доштам. Ман шаҳрванди ҳам Россия ва ҳам Тоҷикистон гражданин. Без загранпаспорти Россия Тоҷикистон рафтам метавонам ё ин ки не? Ҷавоб диҳед, раҳмати калон. Бародари азиз, ты худат қайд кардасти ки де шаҳрвандӣ дорӣ, яъне ки двойное гражданство дорӣ. Дар ҳолате ки агар загранпаспорти российский надошта бошӣ, ба воситаи заграни тоҷикӣ метавонӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёӣ. Волк нависа: салом ака, ман 10 бор навистам, ҷавоб надодӣ. Ман ҳамин моҳ додарам бо хоҳиши худ ба хизмат рафт. Агар ман Тоҷикистон равам, маро ҳам мебаранд? Албатта ки агар аз 2 писар дар оила зиёд бошен, мебаранд. Агар ки 2 писар бошен, то бозгашти фарзанди якум тра ба хизмати ҳарбӣ намебаранд. Мага Шоу нависад: мо ай куҷо бихонем ки ёд бигирем ҳуқуқҳои худмона? Ответ бите, дар Play Market ҳаст ягон китоб ё ки не? Барои ҳуқуқҳои худамон бихонем, бидонем. Агар донӣ, илтимос силкаша дар поёни видео бимон ки мо скачат кунем, бихонем. Бародари азиз, телефони ҳар яктаи мо шумо Play Market дора ва чӣ китоби дилхоҳе ки ту мехоҳӣ дар он Play Market менависӣ, ба ту ёфта метавонӣ, скачат мекунӣ, мехонӣ. Ва тавсия метавонам китоби Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси ҷиноятӣ, Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, Кодекси мурофиавии гражданӣ, Кодекси оила. Ана ҳамин чизҳоро камтар бихонен, аз ҳуқуқ ва уҳдадориҳои худтон хеле бохабар мешен. Одинаев нависад: салом алайкум ака, фақат барои мардуми Узбекистон метавонад рафта аз Тоҷикистон ё фарқе надора? Мардуми Тоҷикистон ҳам метавонанд рафта Узбекистон? Пешакӣ раҳмат. Албатта мардуми Тоҷикистон низ метавонанд ба Узбекистон сафар кунанд. Сарҳадҳо аллакай байни Узбекистон ва Тоҷикистон ба мисли пештара барқарор шудагиаст. Музаффаров Зафар нависад: салом алайкум додарам Сорбон. Охи ҳама одаме ки мега ки ба пул шида худо мегӯй, охи мо мусалмонем. ҳар коре ки мекунем бояд бисмиллоҳ гӯем. Ту ягон гапи қабеҳ нагуфтай, ягон дурӯғ нагуфтай, фақат мардумро фаҳмондестай чорчӯбаи қонунро. Ҷавоби беақл аз ҳама хуб сукут аст. Бале бародари азиз, ман ҳамира дар назар дорам ки
ҳар коре ки мардуми мусалмон мекунад ба бисмилла мекунад ва ба ҳамин хотир агар шумо аҳамият дода бошед, ман дар барномаҳом ё дар охири барномаҳом ё дар аввали барномаҳом ҳамин калимаҳоро истифода мебарам, лекин баъзе палидҳои аблаҳш баъд мегӯянд ки ту бисмилла мегӯӣ ё ту номи худоро мегӯӣ ки мақсад тра мардум тамошо кунанд, ту пул кор кунӣ. Охир бародари азиз, як гапи дигара ман мегӯям ки ҳамин трам дар куҷое набошӣ ба хотири пул кору фаъолият кардесае ки то як сум пул маблағ ба даст биёрӣ. Ва ман ин чиза рӯшод дар чандин видеоҳом гуфтагием ки ман аз ҳамин канали худам аз рекламаҳо бисёртар шикоят мекунанд, ман аз рекламаҳо сум мегирам, яъне ки ба фоидаи худам ман сум мегирам ай ҳамво ва увора реклама мекунаму ба шумо видео пешкаш мегардонам. Манфиати мақсад хидма бар зами ҳаму корҳо ба халқ каме ҳам боша мерасонам ки илми ҳуқуқишон то чени мефаҳмидагии худам мақсад ки мустаҳкам гардидан бигирад. Начиной тигр нависай. Салом брат, дар кӯдаки 13 сола давернас дар корай. Албатта ки дар корай то синни 18 сола расидана ҳар касе ки аз як ҷо ба як ҷои дигар бояд сафар карданӣ шава, вай ба воситаи давернасти падараш метавона сафар кунад. Суҳроб Додиев нависай. Салом алейкум акай Сорбон. Ман моҳи январ 18 медурам. Метавонам ҳуҷҷати ронандагӣ гирам? Ба ин саволи ман ҷавоб диҳед. Албатта бародар метавонӣ. Мария нависай. Ман дашном намекунам. Фақат мегӯям ки додарҷон шумо юристед, вазифаи худтона иҷро кунед. Апаин, хоҳарен ё холаен, ман вазифаи худма медонам ки чӣ кор кардестам ва медонам ки бояд чӣ кор кунам. тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ҳазор раҳмат ҳар нафареда ки наворҳои моро тамошо мекунанд ва ба мо бовар мекунанд. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша. барномаҳои нави моро интизор бошед.